муштзани тоҷик Баҳодур Усмонов дар вазни 64 кг миёни мардон чемпиони Осиё шуд. Чемпионати Осиё оид ба бокс дар шаҳри Бангкоки Таиланд имрӯз ба анҷом расид. Баҳодур Усмонов дар вохӯрии ниҳоӣ бар варзишгари Урдун Абада Ал-Касбе ғолиб омад. ёдовар мешавем ки ин муштзани ҷавони тоҷик дар даври аввал озод буд. Сипас дар даври дуюм бар варзишгари Ҷопон Далсуки Нариматсу дар чорякфинал бар Тоғрулбек Пазиев аз Туркманистон ва дар даври нимниҳоӣ бар варзишгари Қазоқистон Саматали Талтаев ғалаба карда буд. Баҳодур Усмонов таҳти роҳбарии мураббии маъруф Мирзо Шамсиев тамрин мекунад ва моҳи феврали имсол дар мусобиқаи байналмилалӣ дар Қирғизистон низ соҳиби медали тилло гардида буд. Мунтахаби Тоҷикистон оид ба бокс давоми 8 соли охир буд ки аз чемпионати Осиё нишони тиллоро ба даст оварда наметавонист. Охирон маротиба соли 2011 муштзани маъруфи кишвар Анвар Юнусов дар вазни 56 кг дар Инчони Кореяи Ҷанубӣ ба унвони чемпиони Осиё даст ёфта буд. Ҳамчунин муштзани дигари соҳибистеъдоди тоҷик Ҷаҳон Қурбонов соли 2008 ва Мавзуна Чорева соли 2010 чемпиони Осиё оид ба бокс гардида буданд. Дастоварди Баҳодур Усмонов барои варзиши бокси тоҷик як нишондоди назаррас давоми чанд соли охир маҳсуб мешавад.